шиносномаҳоятонро гиред ва ҳама аз нав 21 май биёед. дархости даҳо муҳоҷири тоҷик барои иҷозаи кор ё патент дар Санкт Петербург дубора рад шуд. рӯзи 7 май ба беш аз 100 муҳоҷири тоҷик дар хадамоти муҳоҷирати шаҳр гуфтанд ки имкон доранд дигарбора рӯзи 21 май муроҷиат кунанд. бархе бори сеюм аст ки барои дарёфт ва ё тамдиди муҳлати патент мераванд, вале дасти холӣ бармегарданд. касе ҳам намегӯяд чаро ба онҳо иҷозаи кор намедиҳанд. ягон сабаб намегӯянд, мегӯянд тайёр нест. ҳам 150-200 нафар муҳоҷирон бо абрахт ҳама хонашон меран. дигар рӯза биёед мегӯянд, бо дигар рӯза мерем, бо ҳамихеле мекунанд, тайёр нест мегӯянд, бо мегардонанд. ягон сабабе намегӯянд ки то мо бифаҳмем чӣ бахи мода надодастем. агар ман то 1 июн патент нагирам ва кор дар даромада ҷои корам трудовой договор накунам, ман регистратсияи ман продлит карда намешавад, ӯ просрочка мешавад, дигар ман ҳеҷ кор карда наметавонам, маҷбур ман бояд граница бурам. чанд муҳоҷире ки посухи рад гирифтанд гуфтанд муҳлати патенташон моҳи март ва апрел ба охир расида буд, вале талошҳояшон барои гирифтани патент то кунун натиҷа надодааст. ба ин гурӯҳи муҳоҷирон 23 апрел гуфта буданд ки рӯзи 7 май муроҷиат кунанд. ҳоло ин муҳоҷирони сарсон мегӯянд метарсанд ки барои надоштани патент онҳоро аз Русия ихроҷ мекунанд. дар як моҳи ахир фишор ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия афзоиш ёфтааст. мақомоти рус инро чораи эҳтиётӣ ва пешгирӣ аз терроризм медонанд. ҳукумати Тоҷикистон рафтори мақомоти русро ҳадафмандона ва номуносиб номида буд.